Бародарои хайрхоҳ намебинанд. Як қанчиқия мегиранд, метованд, шантажу пантажу монтаж менанд, одамои худшонро тиёр мекунанд, ҳамаҳоро бовар мекунанд. Ин қадар чӣ мегӯянд, лунатик шиде, фанатик шиде. Рафтаам гирам ҷабакҷо мере, оли бас салом метим иншалло. Алейкум салом. Худо ҳидоятон кунад. Татаристон рафтаистем, бародарҷонои қанди ман, шаҳри Татаристон. Доктор, доктор, алейкум, хуш омадед, ҷони ширин. Бародари қандам. Ин бародар яке аз бародарони беҳтарин дар метрои Котелники. Хуб ҳастӣ, тенди, хуш омадӣ. Хуш омадӣ ба Хуруҷ хел. Шукри Парвардигор ака. Дар хона ё хонада? Хонада ака, аз хонада. Парвардигор баракатат диҳад, бародаро. Амин, амин. Дандун чанд шид, дандун пломбаш чанд шид? Пломбаи дандун. Визитка дорӣ? Визитката нишон бите, то ҳамин мардум бираванд ба пешта. Хуб ака. Ҳозир дар дастам нест, рости равон мекунам. Парвардигор хайрат диҳад, дӯсти Худо. Ин бародари мо яке аз бародарони беҳтарин дандунпизишк мегӯянд, ба тоҷикӣ. Бале, бале. Яъне духтури дандон кадмет ки агар бошад дар метрои Котелники, алҳамдулилло, бародари мо дар хидматанд. Албатта, иншалло дар хидматем. Туро хуб, ҳама чиз ҷони ширин. Парвардигор дар тана бинем хидмат карай. Тарафи Татаристон рафта шудем, иншалло, ҳам як барнома дорем ва сари барномара. Сафари нек тубтар, Худованд бо шумо бошад. Саломат бошед, дӯсти Худо. Дуогӯ бош, акаҷон. Ҳатман. Худо хайрат диҳад. Саломат бошед, дӯсти азиз. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дуогӯ бош, акам. Хуб. Хуб. Беҳтарин духтар, беҳтарин бародар аст, алҳамдулилло. Хизмат кардагӣ аст. Хизмат карда истодааст дар мардуми муҳоҷир. Дилу ҷонам фидоят ё Муҳаммад. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Ӯзбекистон ба пеш, Ӯзбекистон ба пеш, Тоҷикистон ба пеш. Э мардуми сарбаланд ме. Худо ҳидоят кунад. Убайдулло Раҷабов ҳидоят кунад ёра. Мутаассифона ин ҳами комментаре менависагӣ. Хоб. Алейкум салом. Саломат бошед, Замзам умра. Бародарои азиз, ширкати Замзам яке аз беҳтарин бародарон, шахсоне ҳастанд, ки мегиранд мардума ба хонаи Худо ба ҳаҷи умра мебаранд. 1200 доллар, 1400 доллар. Ширкати Замзам ҳеҷ гоҳ дар автобус намебаранд, намеёрад. Яъне меҳмонхонаҳо мегӯям ё гостиницаҳои мо наздик ҳастанд. Ба ҳамон хотир ҳама вақт 100 доллар аз дигар ширкатҳо қиматтар ё 50 доллар. Ин ҳамин 15-ҳам, ҳамин 15-ҳами ноябр рейс дорем иншаалло ба куҷора? Ба ҳамон ҳаҷи умра. Ба худи хонаи Худоро, ба ҳамон Маккаи Мукаррама. Метавонӣ ба ҳамон рақамҳои 915 442 16 73 занг бизанӣ ё ки дар ҳамон Ютуб Замзам умра бизанӣ, мебуранд. Ҳаҷи фарзӣ, ҳаҷи умра чун суҳбат мекунем. Офисшон қарор дорад дар метрои Проспект Мир, магазини Замзам Маркет, пеши масҷид. Хуб, бародарон. Ҳамин хел. Ин ҳам ширкати Замзам, дар ҳамҷа рақамош навиштагия ҳаҷи умра. Ина ман закрепить мерем, дӯстон. Метавонед иншаалло занг бизанед. Бепул, ай бепул, суханат аз сар надорад. Алҳамдулилло, бародарҷон, хуб ҳастӣ, тенҷи зоҳир. Лаббай. Гап занед. Алло. Бепул суханат аз сар надорад. Ҳоле ки ту дорӣ. Бародаро, вақте медурои, хоҳиш мекунам, гап зани, аз барои Худо.